субҳи имрӯз мо дар назди сизо будем ва ҳукме ба бародари мо шуд, ноодилона буд. Мо сахт мутаассир шудем ва борҳо мо бо ҷаноби олии муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон нома навистем ва падару модарамон ина ҷавобош омаданд. мо нигарон шудем ба ин ҳукме ки нисбати бародари ман шуд. мо ҳолиам умед дорем ки нисбати бародари мо як чорае андешида мешавад ки бародари мо бегуноҳ аст ва бегуноҳии ӯ исбот хоҳад шуд ва аз сари тафтишот то охираш ки тафтишот мерафт, ягон гуноҳе нисбати бародари ман дарёфт нашуд ва ягонташ исбот нашуд. падарам ва модарам нигарон ҳастанд, ҳоло ки инҳо ба як эътиқод ва як эҳтироми бузурге ки нома навистанд ба ҷаноби олӣ пешвои миллат ки мехостанд ки нисбати фарзандашон як ҳукми одилонае сурат гирад, вале мутаассифона сурат нагирифт ва ҳозир мо намедонем ки сахт мутаассиф ҳастем ки чӣ мешавад ҳоло.